курьер хӯрок мерасонд ва акси дӯстдухтари худро дар хонаи муштарӣ дид. Мард фикр кард ки ӯ шӯхӣ мекунад ва хост ӯро аз хонаш ронад, аммо ӯ ба мард аксҳояшонро нишон дод. Мард ба ӯ бовар накард ва телефонро бароварда ба духтар занг зад. маълум шуд ки духтар бо ду писар дар як вақт во мехӯрад. аз ин рӯй онҳо қарор доданд ки ӯро дарси ибрат диҳанд. вақте ки духтар ба хона баргашт, дар либоси худ як бегонаеро дид. вай гуфт ки ба ӯ фаҳмонад ки чӣ рӯй дода истодааст ва ӯ ҷавоб дод ки ин либосест ки дӯстписараш ба ӯ додааст. дар ин вақт мард пайдо шуд. духтар аз ӯ хоҳиш кард ки ҳама чизро ба ӯ фаҳмонад, аммо ӯ гӯё духтарро намешиносад. аз ӯ хоҳиш кард ки хонашро тарк кунад. вақте ки духтар рафт, ӯ фавран ба марди дигар занг зад. дар ҳамин ҳол вай ба назди марди дигар омад, аммо ӯ вонамуд кард ки вайро низ намешиносад. ва дар ин лаҳза ҳамон зани бегона ба наздаш омад, ки ӯ низ дӯстдухтари ӯ буд. баъд духтар тасодуфан гуфт ки ӯро дар хонаи дӯстписари дигараш дидааст. дар ин лаҳза марди дуюм омад ва онҳо ба ӯ гуфтанд ки тамоми ҳақиқатро медонанд ва духтар зуд аз он ҷо мегурезад.